Assalomu alaykum bahama подписчиков aka Abdullo rahmat подписаться mekanlar like me'minin комментариями несен ва дастгирӣ мекунем. Ҳозир ман қарор дорам аэропорти Душанбеда ва мехостам нархои билети июля туда и обратно ба шумо бирасонам. Москва Душанбе туда и обратно аз 33 000, срочно то 4 000. Москва Кулоб туда и обратно аз 3 000, срочно 4 000. Москва Бухтар туда и обратно аз 32 000, срочно 42 000. Москва Худжан туда и обратно от 32 500, срочно 39. Москва Узбекистан, шахр Ташкент туда и обратно от 47 000, срочно 42 000. Москва Казахстан, шахр Актабе от 20 000, срочно 3 000. Ва мехостам про комментариё бугум ки комментариёи хуш нависем ва дастгирӣ кунем ака Абдулло ҳамаш меша насиб. Шукр. Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдулло Тиҷи, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехаред. Аэропорти Жуковский да қарор дорем. Чӣ хеле ки аввали видео да Мадина нарх навои туда обратно Тоҷикистон ва барои пересечени граница Ташкент Қазоқистона расонид шумода, нарх навои туда обратнора самолёт қати дар назар дошт ва ҳозир худам як совети бобогӣ метем то худам кӯдак мемонде ки як совети бобогӣ метем ки ин ҳамин номерҳое ки мемонам бародарҳое ки барои граница пересекат кардан мехоҳанд Қазоқистон мебара мебиёра мошин қати арзонтар, мисол чемай самолёта мошин қати арзонтар меғалтаги фикр мекунам мардуми худмонда чанд қай ки арзон боша ҳаму қадар хубтарай. Иншалло зангш мезане. Ман суҳбат кардам қадиш ҳар рӯз ай метро Люблино одам як мошини роҳӣ кардастем гуфтан ва барои борам мисол самолёт қати боша худмон ҳаста шиносо мошин қати барои борам ҳамин номро да метавонем муроҷиат кунем ва барои билет ай ки ҷое ба ки ҷое боша туда обратно барои самолёт номерои худам ки бародаром ҷавоб метиҳад дар WhatsApp як бародарам дар номеро як бародари дигарим метуне ки занг бизане бигире ва бисёриҳо мегӯянд ки аэропорт дамадият ва аэропорт вунуквора оддӣ карда фаҳмоди аэропорт Жуковский рамам хея нишоде аэропорти майда ки худаш оддияй мисол ранги дамадият ва шерметова неста ки якум бор будрои сару тоқрао ба ҳар ҳол як бор медром оддӣ карда мефаҳмонам боқӣ паноҳи Аллоҳ ми ялайка аётон наброре гап нест. ва рости аэропорт омадем барои оддӣ карда камтарак фаҳмондан бо ин бародарам дидем ки шинохтмона ва хостем ки дар пеши шумо пурсем. Салому алейкум акаҷон. Хуби тенҷи ака? Ин бега ай Жуковский клуб парвоз дорӣ. Омадӣ мисол барвақтар морам омадем шуморам барвақтар омадем проверка чӣ хел буд ака? Проверка тень ҳама сад ягон документ ягон чӣ напурсидан? 100%. Билета чанқа пеш харда буди ака? Билета 10 рӯз пеш гирифта. 10 рӯз пеш чанқа харда буди ака? 9000 рубл Жуковский клуб Урал компания. Баъд нуро тамошо мекарди ака? Лайка мемонди? Да, лайка, подписаться. Гап нест. Мардуми муҳоҷир мардуме ки ҳама вақт дастгиримон мекуна чӣ мегивору ака? Ака Абдулло да бовар кунед ҳама вақт лайка бизанед. Бале ака гап нестай. Ягон нофаҳмоӣ ягон савол боша пурс. Ҳамаш 100%. бисёриҳо намефаҳманд. Мисол хам мегем ки ҳамин номерои мо ҳастай агар билетам ки нагирӣ ҳачи мепурсе охи ё ки меги ҳамин багаж мешава ё ки дата канем чӣ хел мешава фикр мекунам 100%. Хуб пештарак ма ёрдам метавам мегзарам. Гап нестай иншалло ҳамҷа даем. Дастгирӣ кунед ака. Бале хачона эҳтиёт кунем саломатӣ боша ҳамаш мешава. Кор мекунем мерем ватана обод мекунем. Хуб даромадгоҳ медароен. Неми як зданиай май даҳакай бигем ки неми стойка регистратсия фақат ҳаминҷа да ями якум этажда онлайн таблора нигоҳ мекунед реестона регистратсиятона ҳаминҷо сар мешава мерен регистратсиятона мегзарена ва як чи дига ки ҳамира як бори дига бофаҳмонам ки мисол ручноитон бояд да ҳамиҷо шава багажтон давай калон нашава ки баъд ғам метиҳанд дар вақти регистратсия штраф меспорен мақсад ки проблема мешавад ҳаракат кунем ки майдатар шава дар инҷа багажа меспорен рушноитона кило мекашанд пасадичинитона метиҳанд рост мерен дим этаж гем ки
таможнира мегзараё зири як бор мерем. хоб барвақт омадан хубтарай. Мисол чанд хай ки барвақт биёем барои худтон хубтарай. ва видеои пештарай каломи дида буд Урал компания 10 кило мумкин ая 10 кило мумкин ая гуфта бисёршон багажшона калон мегиран, баъд 3,5 мегиран, 3000 рублшона мегиран. мақсад ки проблемашон мешава, баъзеош надоран, ай ҳамин сабаб айрезшон мемонанд. хоб меоин дим этаж медроин, рост мерем, таможня мегзарем. боқи паноҳи аллоҳ. ягон саволҳо ягон чиё боша бо занг мезанем, мепарсем иншааллоҳ. боше.